Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорем, ҳаматон боше, ҳаматон миннатдорум. Гуфти ҳамо ака як ду рӯз пеш занг зада буд, мега ҳаминҷа канали Ҳурмат Раҳмат боше ҳаматон. Ва дар аэропорти Внуково қарор дорем. Хостем бо якам тарак дига маълумот диҳем, мегем дердер видео кунем, бо комментариётонро ёд мекунем. Боше ҳаматон барои ҳамаш. Ва чӣ гуфтанем? Аввал и якара пурсем, и якада билет харидагием. Салому алайкум, акаҷон. Ҳамин дасти росте, баъд монтаж мекунам, хали дасти чап мешавад, дасти росте букшон. Бале, бале, бародар. Билета хидмон гирифтагием, ака. Чанд қа пеш гирифта будем, ака? Даҳум число буд. Даҳум число. Ҳаштум, нӯҳум апрели. Бигем ки ҳаштум нӯҳмода Внуково Душанбе, самолёти ЮТР, ҳафти бега регистрация, 10-да парвоз, акаҷон. Чанд қа харидем? 13 300. 13 300. Ва омади, чӣ хелай вазъияти проверка, ака? Ҳама сада. Документ пурсидан? Мепурсанд. Мепурсанд, мақсад 50-60 фоизша мепурсанд. Шумо якум этаж омади ё дуюм этаж? Дуюм этаж. Якум этаж дорем, хубтара. Хайни акара бигем, документ пурсидан, чама штрафдан муомила хубтара ки. Бале, бале, акаҷон. Мардуми муҳоҷир, мардуми тоҷик, нафарое ки тамошо дорад, чӣ меги, ака? Лайка бизанам. Як бори дига моҳи апрелда рафта будия, августда. Бале, бале, акаҷоном. Одамое ки билет гиран, бовар кунанд ё ки не, ака? Боше, акаҷоном, гап нест. Ҳаматон миннатдорум, ака. Оя камтар дига маълумот чон медам, андодаи гап нест, акаҷоном, бошӣ. Ва баъдан чӣ гуфтанем нашод тести коронавирус? Бисёриҳо мегӯянд ки ҳамин да пурра маълумоте. Агар ки ай Россия, ай ҳамаи шаҳрҳош ба Тоҷикистон ба компанияҳои Урал компания, ЮТР, СЕОН боша, тест дар кор нестай. Агар ки ай Тоҷикистон омаданӣ бошед, мепурсанд ҳамаи компаниҳо, мегӯям ки тест дар корай. Ва баъдан одамое ки Ӯзбекистон мераванд, ҳавоиларӣ отменить кардагиай, наспорен, мақсад мешавад. Ва бисёриҳо, мисол, чӣ хел ки вақти пеш буд, через Ӯзбекистон арзонтар меғалтид, ҳозир Тоҷикистон худаш арзонтаре ки узбеко, бигем, через Тоҷикистон рафтесиям, фикр мекунем, беҳтарай ки 14,5, 15, 15,5 ҳазор последний время гирифтестем. Одамое ки билет гиранд, дар ҳар як видеом, дар комментариям номером ҳаста, занг мезанед. Иншалло, ҳаракат мекунем ки дар ҳар як звонок тон ҷавоб гардонем. Агар ҷавоб гардонда натонистем, дар WhatsApp сообщения нависем. Иншалло ки ягонташа беҷавоб намемонем. Нафарое ки мегӯем возвращение дорем, қай таможня проверка мекунанд. Одамое ки возвращение доранд, таможня проверка мекунанд. Мисол, сурати паспорти пешинара мепурсанд, то что мақсад ягон проблема дошта гуфта возвращение гирифта. Чем одаме ки паспорт дора, возвращение дорора, камтарак проверка ш сахтара. Ва одамое ки кредити телефон доранд, ҳамиқа одам роӣ кардем, ягон таша гардондагӣ нестанд. Одамое ки штрафи нав кардагианд, орам ҳичи намеган. Мисол, штраф доранд, депорт доранд, мисол, срок шон гузаштагай, ҳамин аэропорти Жуковский бигирен, хубтари беҳтарай. Ва иншааллоҳ ки бепарво парвоз мекуне. Як гала сообщение ҳо менависе, ростӣ аёдум мебуроя ки дар бораи ҳамаш маълумотим. Хай, занг мезанем, мепурсе. Одамое ки граница пересекать карданен, Турция қимата уже вариант нест. Чӣ хел ки пеш буд, то 17-18 ҳазор одамода билет мегирифтем, ҳозир вариантҳои хуб надорад, вариантҳо ҳама қимат шудаги. Армения ки 35-38 ҳазорай, чор нафарда гирифтем, дуташ ҳатме нашид. Дига гуфтем, гапо тарсон шудем ки билет бигирем. Ҳозир ҳами Тоҷикистон, Ӯзбекистон парвоз кунем, ай ҳамашда беҳтарай. Гапа зиёд накунем. Хай, ягон одама дидем, видео мекунем, надидем, боше ҳаматон, гап нест. Салому алайкум, бародар. Ки ҷо парвоз дорӣ, акаҷон? Шанбе. Внуково Душанбе, самолёти ЮТР, 20 кило багаж, 5 кило ручной. Билета якҷо хариди, ака? Ай хидмон хариди. Чанд қа пеш, ака? Ҳафтум число. Ҳафтум число да чанд сум харидем, ака? 13 700. 13 700. Ва одамое ки раҳакиян, мисол, қимат харидем, арзон харидем, чӣ хелай? Довольный 100%. Раҳмат бораи бовар кардан, дакаҷон. Омади, проверка чӣ хел буд? Хай, бисёран мо. Шуморо напурсидан? Документҳо 100%? Нормально. Бале, беҳтарин. Мардими муҳоҷир, мардуми тоҷик да чӣ меги, акаҷон? Хай, мардака бовар кунанд. Бале, беҳтар, ҳамҷода ҳастем охи. Бале, акаҷонум, боше ҳаматон. Ҳами як лайка биҷихан охи. Бизане, шатақати. Боше, акаҷон. Хай, бо акарам ям мепурсем. Салому алайкум, бародар. Хуби, тенҷи, акаҷон? Внуково Душанбе парвоз дорӣ. Билета чанд қа пеш харда будӣ? Ҳафтум число. Якҷо хариди, акаҷон? Ай хидмон хариди, ака? Чанд қа? 12500. 12500 акаҷон, чӣ хелай, довольный ё ки қимата арзона? 100% проверка документ накардан, ака? Барои мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷир, одамое ки тамошо мекунанд, чӣ мегӣ? 100% ба боварӣ комил метавонем бигирем. Бале, акаҷон, ҳамҷода ҳастем ва иншалло ки бо меои, охи омадандам телефон мекунӣ, гап нест, акаҷонум. Худат провожать кунӣ омадаги, ака. Тамошо мекардӣ ма, ака? Комментариҳои хуб менависӣ ё комментариҳои ба? Не, наменависам. Гап нест, акаҷон. Нафарое ки тамошо мекунанд, чӣ меги, мардуме ки хеле ба мақсади бовар кунӣ, ина ман омадам ина аэропорт, мардак дастгирӣ мекунад. Ҳамҷода ҳастӣ? Ҳамҷода ҳастӣ. Бале, акаҷон. Касе ки чиз намефаҳмад, сразу. Бале, бале, ту хай то чени мешидагиш мекунем. Боше, ака, гап нест.